Салом дӯстони азиз, бо хоҳиши дархости бисёри подписчикҳо ин навор гирифта шуда истодааст. Запчаст бозори шаҳри Душанбе. Имрӯзина числа чандум? 15 августи 2022 соат 3:20 нишон дода истодааст. камтар бошад ҳам пешкаши шумоён гардонида истодем. Запчастҳо бениҳоят қимати зӯр. Як запчаст кофта истодем. ин запчаст ҳеҷ ҷинеки ёфт шавад, фақат зборне. тоқа худашо намефурӯшад, аммо қаҷои калонанда ҳамун сараш сар карда то ҳаминҷа омдем. Ягон ҷонда ин запчаст худашо фурӯхта намешавад, дига чизо мешавад халос. будаги намуди мошинҳоро метавонед аз ҳаминҷо дастрас кунед. ҳама намуди мошинҳо ҳаст дӯстони азиз. қоҷомда нест. пасин ё куҷо гуфт камтар ардон гуфт. ҳамҷо медарем, дига вариант нест. ҷози корвона туғриша. адресаш рӯбарӯи корвон. Креслон чеду машин.